Jingle bell, jingle bell, jingle bell diling. Jingle bell, jingle bell, jingle bell diling. محترم بابای برفی. نه، اماکی بابای برفی. محترم اماکی بابای برفی. Ассалому алейкум. Номи ман Зулул. Ман хела бачаи хуб. Имсол ман ягон беодобӣ накардам. ба ғайр аз он ки саги ҳамсоямонро куштам. айби ман не, айби худи саг. вақти дуздӣ даромаданам баландак озад. дар соли 2019 ман аз гуфтаи калонсолон набаромадам. фақат бобои мӯйсафедамро 7 борак падарлаънат гуфтам. тамом. бобои барфӣ, дар соли нав ба мо хона тӯҳфа кун. ки падарам маро барои он ки хонамонро сӯзондам ҳар рӯз ҷанг мекунад. бобои барфӣ, ҳамаи гуфтаҳои ман дар ин варақ ҷо намегирад. ман як рӯйхати алоҳида карда мефиристам. ҳатман ҳамаи тӯҳфаҳои моро фиршон. ба бародари хурдаам велик нахар. ӯ велик савор шуда наметавонад. ман дастонашро шикастам. бобои барфӣ, ман умедворам ки ту аблаҳи бепадар нестӣ ва ҳамаи гуфтаҳои маро дар соли нав меорӣ. агар наорӣ, очаи зоратро дар пеши чашмонат нишон медиҳем. боз акои калониам блогер. подписчикоша бисёр кун ки мана шарманда накунад. хайр, бобои барфӣ. бо эҳтиром, набераи беҳтарини ту, Зулули хурдакак.